бино ба иттилои манобеъи пойгоҳи хабарии бомдод, кормандони раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккилонаи вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон рӯзи 19 май дар шаҳри душанбе хушрӯз ҷумаев, маъруф бо тахаллуси хушом гулям, блогери зодаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшонро дастгир карданд. сабаби боздошти блогер маълум нест. хушрӯз ҷумаев набираи шодавлат шодавлатов, раиси собиқи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аст. бобои ӯ 14 марти соли ҷорӣ аз олам чашм пӯшид. ин аллакай боздошти дуюми ин блогер дар моҳи охир аст. бори аввал хушом гулям рӯзи 20 март замоне аз ҷониби кормандони амният дастгир шуд ки аз шодара ба маркази вилояти шаҳри хоруғ омад. он дафъа ӯро баъди 13 соати суҳбат дар бинои раёсати амнияти вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод карданд. гуфта мешуд ки барои суҳбат ки аз соати 10 субҳ то 11 шаб давом кард, дар баробари кормандони амният корманди додстонӣ низ даъват шуда буд, вале дар ниҳоят ба зидди хушом гулям ягон айбнома эълон накарданд ва ӯро ҷавоб доданд. ба гуфтаи хешовандонаш баъди он боздошти аввал хушом гулямро ба хотири амнияташ ба душанбе фиристоданд, вале мақомот ин дафъа ӯро дар пойтахт пайдо карданд. хешовандонаш мегӯянд онҳое ки барои бурдани блогер омаданд худро аз убоб муаррифӣ карданд, вале бо гузашти як шабона рӯз аз бурдани хушом гулям вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон дар бораи боздошти ӯ ва ба чӣ айбдор ё гумонбар шуданаш иттилои расмие то ҳол нашр накарданд. боздошти ин блогер дар рӯзҳое сурат гирифт ки мақомот бо истифода аз нирӯ талош доранд ки мавҷи нави эътирозҳоро дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон фурӯ нишонанд. дар рӯзҳои ахир аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар бораи куштаву захмӣ шудани даҳҳо нафар хабарҳо ба даст мерасанд. ин бор нояи рӯшон ба маркази асосии эътирозҳо табдил ёфтааст ва аксари қурбониҳо низ аз нояи рӯшонанд.